Салому алейкум ва раҳматуллоҳ дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза бародаро инми чизое ки дар рӯи экран дидаистед, трактор, эскаватор, кабини трактор, любой намуди чиза баҳри шумо омода кардагем бародаро. ҳатман видеонавора то охир тамошо кунед. аз шумо ҳамиқа хоҳиш дорам як дона лайки ҳам бепула биҷиқе бародаро, барои ҳамиқа меҳнати мо. дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед, дар шумо чизе маҳсул бошад дар комментария бинависед. иншоалло мо кӯшиш менем баҳри шумо омода кунем, пешкаш кунем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсаби ман дар рӯи экран ай бигиред, равон кунед, иншоалло мо пешкаши харидоро мекунем. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран, видеоро то охир тамошо кунед. ина бародаро эскаватор Samsung дар ҳолати хуб қарор дорад, дар ноҳияи шаҳри Тузай бародаро. нархша 280 000 сомонӣ мега, бо гуфтагии конкретни савдо карда мешавад. беҳад навай нави хубай, камака кор фармидагия неки хубай нағзай 280 000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бародаро, покришка барои трактор қарор дорад дар шаҳри Душанбе. намедонам якча мега ё ба фирм як донаша ё ҳамаша нафаҳмидам. 5500 сомонӣ размариш ина дар рӯи экран навистагия бародаро. касони харидор бошед, ина покришкаҳои нави созанд, касони конкретни харидор бошед, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор МТЗ соли баромадаш 2000 солай. фақат мега харидори аниқ боша занг занад, илтимос беҳуда занг назанед. трактор 100% ай. дар назди трактор бо савдо карда мешавад. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Исфара. нархшам беҳад соза 130 000 сомониш мега бародаро. хай трактора хитон бинед навиша беҳад хубай мега, ягон камбудӣ надорад. ман пеш худам гап задаги нестам, ам дар худаш навистагӣ рои кардагия бародаро. трактор хубай мега. касони харидор бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор ЛАЦ 60 соли баромадаш бародаро 1999 солай. трактор дар ҳолати хуби техник қарор дорад, балонош наванд. соли баромадаш 1999 гуфтем, ягон камбудӣ мега надорад. боз дар назди ҳамин трактор савдо карда мешавад. трактор дар ҳолати хубай мега, қарор дорад дар ноҳияи Панҷакент. нархша 50 000 сомонӣ гуфтаистаст бародаро, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касони харидор бошед, нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед, марҳамат. трактор Т40 қарор дорад дар шаҳри Душанбе. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хаяка намедонам бародаро дига чиш айб дора надора, ҳамин худаш гуфтагие ки дар ҳолати хуб қарор дорад. нархша 35 000 сомонӣ гуфтаистаст, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касони харидор бошед, бародаро азина балоноша бинед наванд. касони харидор бошед ё нашуд ҳамин трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо ай занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор МТЗ 80 қарор дорад дар ноҳияи Аш. трактор дар ҳолати хубай бародаро, моторш IT28 задаги ай. трактор худаш МТЗ 80 ай, моторш IT28 задаги бародаро. трактор хубай мега, кор мекунад, созай. нархшам арзона 27 000 сомониш мега. ина ҳоли трактора бинед, хай краска севсу паридаги бародаро, неки хай ҷиф карда мешавад мега. 27 000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед бародаро, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор бародаро МТЗ 82 қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ҳамаи вапроса мега ба телефон қатӣ мефаҳмон шуд, чӣ дора надора, чӣ хелай, чӣ айб дора надора, қатиш чӣ фурӯхта мешавад. ҳамаша гуфтагие ки касони харидор бошед занг бизанед. ҳамаша худам ина салои пешам якташ нава, якташ листиш дагия бародаро. нархша 80 000 сомонӣ мега. ина плук чизили ёшам қатиш фурӯхта мешаванд. касони харидор бошед ё нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед, атлишкаш, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор DT75 қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Норак. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 2 плук ва дигар чизо запчастҳошам фурӯхта мешаванд. ҳамаш созай мега.
харидори конкретни бошад мега бо савдо карда мешавад. Нархаш 55000 сомониш мега. ҳай бу конечно савдо карда мешавад бародаро. касоне харидор бошед ё нашуд ами T75 фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. бародаро трактор T28 қарор дорад дар ноҳияи Шаҳристон. трактор аккумулятори нав дорад, нахадувай мега, ҳамаш 100%. нархшам беҳад арзонай, аки намедонам ин арзониш трактор ягон айб дора ё надора, иш аниқ гуфта наметавонам бародаро. нархиш 14000 сомонияй, беҳад нархи арзонай. хай касони харидор бошед, нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародаро рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор срочно бародаро, трактори фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Шаҳристон. нархиш 35000 сомонияй. документ дорад мега, трактор нахадувай, ду баллони нав дорад, ду баллони калони нав дорад. нархша 35000 сомонӣ гуфта истааст. бо савдо карда мешавад. дар назди трактор мега бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, ина рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор эскаватор Юмоз соли баромадаш 1999 солай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. трактор эскаватор қарор дорад дар шаҳри Душанбе, гуфтем дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаш 100% состояниш мега соза, ягон камбудӣ надорад. нархша 58000 сомонӣ гуфта истааст. бо савдо мега, савдо карда мешавад. касони харидор бошед, нашод фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор МТЗ-82 соли баромадаш 1988 солай. ҳолаташ беҳтарина мега, ҳама чизаш нав айрасия овардагиай, сабаби фурӯхтан монда бародаро, алиш намешава мега. харидори конкретно сум дар кор шувай, сабаби фурӯхтанаш пул дар кора мега, алиш намешавад. харидори аниқ бошад, марҳамат занг занад, суҳбат мекунем мега. хоҳиш мекунам беҳуда занг назанед. гуфтагия қарор дорад дар шаҳри Бохтар Қурғантепа. нархиш 110000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат занг занед. бародаро трактор МТЗ-80 соли баромадаш 2000 солай. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд бародаро. 100% харидор бошед мега, занг занед. нархиш 180000 сомонӣ. ҳами чизе қатиш дора, ҳами чизош қатӣ фурӯхта мешавад бародаро. ҳами трактора мехарид, дига ягон запчас папчас намехарид, чанд чиз қатӣ худиш дора. ина трактора худтон тамошо кунед, калтивасави чизорам дорад. касони харидор бошед, 180000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор МТЗ-80 қарор дорад дар шаҳри Исфара. трактор дар ҳолати хуб қарор дорад, мотор состояниш навай мега, ҳуҷҷатош садан, ҳама чизаш 100% кор мекунад. нархша 65000 сомонӣ гуфта истааст. бо савдо карда мешавад. бародаро азиз, ман пеши худам ягон гап намезанам. ҳами соҳибои трактор ки чизе менависанд, ба мара роҳӣ мекунанд, ман ҳамун чиза баҳри шумо пешкаш менам бародаро. ягон чиз ман дили худам мақсад наменависам. касони харидор бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор бародаро қарор дорад дар шаҳри Исфара. состояниш навай мега, ҳолаташ хеле хубай, савдо мешавад. ба ҳамин номро занг занед мега. нархиш 280000 сомонияй, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед бародаро, нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумои бародаро занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор МТЗ-1221 бародаро, МТЗ-1221. касони харидор бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо. трактор МТЗ-80 қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, кабинаш майда ҳаст, состояниш сада, нав овардагиай бародаро. трактор хубай, нархиш 120000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. соҳиби ҳам трактор гуфтагия, трактор худаш созай, камбудӣ надорад, ҳай мекунӣ, фақат замин ҷифт мекунӣ, мегардӣ. касони харидор бошед, марҳамат бародаро, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор МТЗ-1021 қарор дорад дар шаҳри Ҳисор бародаро. нава 1 сол ё 500 соат кафолат метавам, ё 1 сол бародаро мега кафолат метавам, ё 500 соат. ина 500 соат шам хеле вақта.
тракторҳо дар ҳолати хуби техникӣ қарор доранд, ҳамаш нави хубанд, ягон камбудӣ надорад. Любой намо трактора меёби бародаро, нархаш 320 000 сомоние пачкай 320 000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед бародарои азиз, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор МТЗ 81 соли баромадаш 2021 сол бародаро, нав трактор беҳад нав қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархаш 240 000 сомоние. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, камбудӣ мега надорад. хай пачка охи бародаро 240 000 сомонӣ кишиду трактор нави хуб беҳтарин ай. касоне харидор бошед ами трактори нава ё нашоташ фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бародаро кабини трактор мегуфтед, кабини трактор ина мо баҳри шумо омода кардем. ина кабини трактор МТЗ 82 қарор дорад дар шаҳри Душанбе. заказ мекунем, мега ай Москва мегирем биёрем, 15 рӯз ё 20 рӯзда доставка ба Тоҷикистон мешавад. касоне ки заказ кардани бародарои азиз ай МТЗ, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат.